санаи 8 май дар назди муҷассамаи ёдбуди шаҳидони ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 воқеъ дар маркази вилояти Суғ шаҳри Хуҷанд бо иштироки раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ба ифтихори 76-солагии рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ маросими тантанавии гулгузорӣ доир гардид. дар маросими гулгузорӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят, роҳбарияти консули генералии Федератсияи Русия дар шаҳри Хуҷанд, собиқадарони ҷангу меҳнат ва намояндагони соҳаҳои мухталиф иштирок намуданд. таърих гувоҳ аст, ки дар он солҳо беш аз 300 000 шаҳрвандони тоҷикистони азизамон ба ҷанг сафарбар гардида, дар майдони муҳорибаҳо зиёда аз 90 000 нафари онҳо ҳалок ва беш аз 60 000 нафар маҷрӯҳ шуданд. 76 сол дар назди таърих чандон муддати тӯлонӣ нест, вале муддатҳои тӯлонӣ ҳарчанд сипарӣ гарданд, корнамоию ҷонбозиҳо ва қаҳрамониҳои иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва нафарони дар ақибгоҳ хизмат намуда ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад шуд. албатта собиқадарони ҷанг, диловарони ватан дар набардҳои шадиди солҳои ҷанги бузурги ватанӣ далериву шуҷоат нишон дода, алҳол бо таҷрибаи ғанӣ ва зиндагии ибратомӯз баҳри таҳкими истиқлолият, озодиву ободӣ, пешрафти ватани азизамон ва тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи хештаншиносӣ, худогоҳӣ ва ватандӯстӣ саҳми шоиста доранд. аснои суханронии худ раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ҷанги бузурги ватаниро аз ҷангҳои фоҷиабортарини башарият арзёбӣ карда, аз нақши ҷанговарони тоҷик дар таъмини ғалаба ситоиш кард. баён дошта шуд, ки қаҳрамониву ҷонисориҳои диловарони ватан зери таваҷҷӯҳу ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати кишвар, хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғ қарор дорад. хотирнишон менамоем, ки имрӯзҳо дар вилояти Суғ 30 нафар иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва даҳҳо нафар заҳматкашони ақибгоҳ умр ба сар мебаранд ва ҳамасола ба ишон аз ҷониби давлати ҳукумати ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғ кӯмакҳо расонда мешаванд. албатта диловариву матонати иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва нафарони дар ақибгоҳ хизмат намуда барои насли ҷавон намунаи олии ватандӯстӣ, ҳифзи марзу бум ва пос доштани арзишҳои миллӣ мебошад. дар арафаи таҷлили рӯзи ғалаба ба ҳар яке аз иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳаҷми 10 000 сомонӣ ва раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода 4 000 сомонӣ кӯмакпулиҳо расонда шуданд. инчунин ба нафарони дар ақибгоҳ хизмат намуда кӯмакҳо дастрас гардиданд. таъкид карда шуд, ки ҷиҳати барқарор намудани саломатии нафарони дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ заҳмат кашида, тамоми тадбирҳо андеша шудааст. таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ аз он далолат медиҳад, ки ҳукумати кишвар меҳнати фидокоронаи онҳоро ҳамеша қадр менамояд ва ба он водор менамояд, ки бояд ҳар як ҷавони кишвар дар самти ҳифзи марзу бум масъулияти баландро эҳсос намояд. хушбахтона имрӯз дар ватани азизамон сулҳу ваҳдат поидор буда, сокинони ин сарзамини бииштосод дар фазои орому осудаи ватан зиндагӣ доранд. муовини якуми вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон Собирзода Эмомалӣ зимни суханронии худ тамоми иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, нафарони дар ақибгоҳ заҳматкашидаро бо солгарди навбатии Иди ғалаба таҳният гуфта баён дошт, ки воқеан матонату шуҷоати диловарони ватан барои насли ҷавон омӯзанда мебошад, зеро бояд ҳар як ҷавони бонанги номуси ватан дар ҳифзи истиқлолу озодӣ ва ваҳдату ҳамдилӣ тамоми ҳастии хешро равона намуда кӯшиш намояд, то ин ваҳдату ҳамдилӣ дар ватани азизамон пойдор бошад. 1925 таваллудам. در دههش کلان شده مکتبی تمام کرده با صف عالمه سال 42 نویبر با ترکمنستان گرفتن در ترکمنستان وینی اچیلیش بعد از وینی اچیلیش تمام نکرده مسکوبه آوردن مسکوانده خدمت کردیم شهر زیوینی گاراد بود بیشتر حاضر زلینگاراد در همونجا هفتم وزوش دیسند خدمت کردم سال 44 از زلینگاراد شهر تیکو آمدم تیکوانده چاسی ماه هشتم وزنشی دیسان قبول کرد همین جان хизмат тамом кардем. дар идомаи чорабинӣ гузашти низомӣ доир карда шуд. ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, таҷлили ҳамасолаи рӯзи ғалаба ба аҳли башар бори дигар собит месозад,
که مستحکم نمودن دوستی و همکاری و رابطه‌های نیک و سازنده خلق و دولت‌های گوناگون عامل اساسی تامین نمودن صلح و ثبات سیاره، رشد دولت و خلق‌های جهان و روزگاری آرام و آسوده مردم عالم بوده، انسانیت تنها با سعی و تلاش مشترک میتواند بر ضد همه گونه نیروهای بدخواه ایستادگی نماید. نام نیک و کارنامه اشتراکچیان جنگ بزرگ وطنی در صحیفه‌های تاریخ خلقمان ابدا ثبت گردیده، برگزاری چهاربینی‌های یادبود و تجلیل منتظم روز غلبه احترام گذاشتن و یادآوری آنهایی است که برای پیروزی و حفظ وطن صداقتمندانه جانبازی نمودند. از جانب دیگر کارنامه پدران و بابایان قهرمان و آنهایی که با سری بلند از میدان جنگ برگشتند در بنیاد دولت دموکراتی، حقوق بنیاد، دنیوی و پیشرفته برای امروزیان همیشه دستور زندگی و فعالیت میباشد. اشتراکچیان چهاربینی بر پایه مجسمه یادبود شهیدان جنگ بزرگ وطنی گلهای تر و تازه گذاشته خاطر شهیدان و قربانیان را پاس داشتند.